ассалому алайкум мардуми ғариб балдорои тоҷик. Балдорои азиз, видеои важне скидка барои тамоми балдороа павфарои тоҷика. Хоб, iPhone 16 Pro Dakopsi XL метавонед ки балдар дар ин номрои тори экран муроҷиат кунед. Нархиш 22000 рубл. Просто як iPhone не, балдорои азиз. Инҷа хеле дигар падаркоҳо. хоб, падарка якта мешавад чихол, якта мешавад балдорои азиз соате ки э бача як денё дусмунак дора ябин чиста тоҷикиш бигирем. беғарзи ҳамаи балдорои азиз якта дигар наушникай ҳаракат кунед. нархи 16-22000 рубл. хоб, ина инҷа бо мешавад 15 Pro Max Dakops XL туғри кардагиай нархиш 24500 рубл. ин ҳамчунин балдорои азиз падаркоҳо ҳастай, масалан якта чихол, соат, инаи наушник чиста барои балдора фарқ надорад. Кадимет ки як телефон гирифти балдар, инам қачиз